ҳамада салом алейкум дӯстон, Муҳаммад Шарипов ҳастам бо шумо. Имрӯз бошад барномаи хайрия. лайк мондана барои дастгирии чунин барномаҳо фаромӯш накунед ва оғоз мекунем барномаро. ҳуҷҷатҳои муҳоҷиратиро аз нав кардан дар кор. Фикри дароз накунед, роҳш ҳаст. Пешниҳод мекунам гузаштани сарҳад Москва Қазоқистон бо мошинҳои замонавӣ. Салом алейкум бародарои азиз, чӣ хел мебинем бародаро? Сафи мошинорам бисёр шид. Аз чак сафе қати мошини майда, қати шофёро 15 нафар агнеса баргаштем. Аз чак сиё қати аз чаки бур 18 нафар, қати водитело 20 нафар сарҳад рафтесиям. Мераван алҳамдулилла ва Москва меравам. Ай Москва бармегардам, ё агнеса мебирам бо ма ё дара. Бо мехим қати ё бо ё видео мекунем 18 нафарам. шумо метавонед ки айни замон забранӣ вақт кунед вақти рафтантона ва дигар ташвиш нашин. Ба хости Аллоҳ сафар бо ҳамроҳи ин ширкат оромии шумо ва боварӣ бар рӯзи фардост. Ниёзманде ки имрӯз дар борашон гап мезанем дӯстон, ман соли 2022 10 июни 2022 ман навор кардагӣ будамшон. Дар каналам ҳастай ва имрӯз бо падараш хост ки барномашон кунем, лекин ба хотири пас будани связ натонистем. Телефоншонам хеле ҳамсифати паст, хираи бад, намедонам мумкин ба хотири арзон будан ё ин ки шикастагӣ ё ки ягон мушкили дига доштан. Ва ман гуфтамшон ки хуб хай сабт кунен, хитон рӯӣ кунен. Гарчанде ки шумо медонем, правилаи барномаи мо он ҳастае ки ман ба ниёзманд бояд гап занам. Дар ҳолате ки аз пеш рафта бутонам, мерам аз пеш навору мекунам, лекин натонам гап мезанам тариқи видеоӣ. Ва видео рӯӣ кардан, видеоҳо ҳам сифати паст дорад, чӣ гунае ки шумо дар рӯи экран мебинен. Ман ҳоло мемонам видеоро тамошо мекунен ва баъдан дар давомаш мемонам ҳамон видеоеро ки ман худам рафтагӣ будам, пешон видео кардагӣ будам. Метавонед шумо хуб тамошо кунен ва тамоми ҳолата дар ҳамонҷа ман худам хуб пурсидагиам, ҳамаша мефаҳмед. Ва рақамашон дӯсто дар болои экран ҳастай, бетараф набошен. Касе ки имконият дора кӯмак кунен. Агар касе ки дар рӯи экран натона рақам чинда, метавонен комментария хабар бигирен. Рақамҳои ҳамин ниёзманда ҳамаш навиштагие ки кадом рақам ай чие. Дар рӯи экран чӣ гунае ки мебинем байни рақамҳо да ҳарфҳо гузоштагие, ин барои YouTube кардагие дӯсто. Иам фаҳмиданаш осона. Мисол ҳарфҳои эна аҳамият натаҳен, ҳарфҳои эна ҳамчун як тире ҳисоб кунен. Бародарои алислом бачақати чанд сол буд беморӣ ташхисам ай саршуду саргардуне. Агар лӯд бошад кори хайр дастгирӣ қатъа барои табобат ҳамин барояд чизак ёрдам кунед. ку як худо ҳастаям бо ягон рӯзи некшанбиё ва ягон шифонбиё як кашани лабапуши бизишта модарзотӣ нестай? Не. Шиша чӣ гуфтан бемориша? Реални бародаро. Ина ҳаҷ. Пенсияшам хай метамиштам шигар. Ай 7 солагиши нисф пенсия мегирем. Чанд сум мегирен даимо? Хай аввал 100 сум я 100 сум мегирифтем. Хай зиёд чизи шули нав 310 сум шуд. 310 сум охирон бор кай гирифта будем? Охирон бор моҳи январ буд. Ту да чиво хар мешай, пасттарин одам мешай ки ба ин ҳол мехези сухане мегӯй ки модар шарм мекуна ки дига бихеза видео куна. ин дор 14 сол мешавад, 14 сола ҳамин бачаи майна моли як аробаи давлат нагирифтем. хай сад бо шукр пенсияшам мегирем, не ки ароба мора додагӣ нестан. нем қасоли нами ҷае мега э бара қоғазота туғури ки э бара тариқи хай мегӯ ман дар ҳамин Тоҷикистон. Кадом қоғаз? Ина аҳвол, ина қоғаз, ина дела, ина документ, ина чӣ? Салом алейкум бародаро, Муҳаммад Шарипов ҳастам бо шумо. Имрӯз мо қарор дорем дар хона як бародар ки аз мо дархост кардагӣ буд то ки аз ҳаволшон бохабар шавем. Шумо ҳолата дидестен, немидодаракай ба як аҳволи хеле ҳам вазнин гирифторае ки ягон кас чунин ҳолата ҳатто душмандам намехоҳад. Мо ҳозир гап мезанем бо модараш, аз ҳол аҳволш бахабар мешавем, ҳамаша мефаҳмем чӣ воқеа рух додагие, чӣ мушкилӣ доранд ва чӣ бояд кард ва сабаби дархост кардан дар мо чиай. Салом алейкум опаҷон. Саломат бошин. Якум ки номи додарак чиай? Пайравҷон. Пайравҷон чанд солае? 14 сола. 14 сола. Ай сини чанд солагиш ба ҳами дучор шудагӣ? Ами як моҳа буд судоргӣ зад.
судорги додага ҳисоби судорга ки духтуро мегӯяд ки ҳисоби судор киштага дар чӣ омадагӣ нестай ки мисол вақти чӣ карданда модарзотӣ нестай? Не чанд бор бурдимш гуфтам модарзотӣ нестай вақти ҳамн судорги ҷиқида мега майнаи сарша мега задагия мега дига инкишоф ёфта намемонад. Масалан давоми 14 сола мкунед? Ягон бор ягон ҷо нишон додем? хай муроҷиат мекунем бурдем духтуро дахай мега мо ка гарантӣ наметем мега барои шифо ёфтан хестан гарантӣ наметем мега чиша чӣ гуфтан бемориша? Бемориша мега фалаҷи майнаи сар мега фалаҷи майнаи сар но табобат гарантӣ наметем. Дар оянда чӣ нақша дорен ва сабаби дар мо муроҷиат кардан чӣ буд? ака мехоҳам ки ака мисол ин ози аробаш ароба надорад ози аробаш банда чизш ҳамаш канда надорад 3 моҳ мешавад ки гулакам ба пишхова дар зимистон неист ба пишхова дига ябора дига ина ҳама шита метонист дига шитам наметона дига агани аробашта мемон аробада бозӣ мекард гир мегардонидем ина дига ба сабабе ки уже хоб организм часпид дига ҳами гулаки бечора охир дига дар замин даромада сари вақтан и ҳамаш камбудии молиявӣ хай барм ягон ай давлат хаймиш тамина дорем ки ҳамқа пенсияшам хай метамиштам шигар ай 7 солагишин пенсия мегирем чанд сум мегирен дар мо хай аввал 100 сум я 130 сум мегирифтем хай зиёд чизи шули нав 310 сум шуд 310 сум охирон бор кай гирифтардем охирон бор моҳи январ буд чӣ ба ин моҳоша нагирифтем аку гуфта ки 6 моҳ гирифтист чида ай духтур бизгаронем гуфта бурдем ай духтур гузарондемша гуфта ки на коғазуша то 18 солагиша мекунем кадан лекана гуфта то 3 моҳра баъди 3 моҳ пас мегирем вали на нагирифтем ака 3 моҳ шудем 3 моҳ 6 сол 3 моҳ на ба ака дига дору ира мисол ака дар ми вақти замон оташ хаям хурдани шикамона ҳилае мекуна бо ина иҷорашинем на дига доруош ҳами мегирем хая таъминш мекунем бо як моҳи дига бо пул намеёбем намешавад ки тавбат не нигоҳубин кардани расход ями худашда хитон мақсад тоза мекунен ша нигоҳубин ба дига хай наметонам охи ки дига ягон ҷо барам кор кунам чӣ хеле гулаки маъида ҳамн хеле имада памперс расход мешавад нигоҳубин памперс расход мекунам памперс мезанам ай сар то бигара пушок мешум дига наметонам ки гулак ма ҳамира хитша мисол ма массаж кунам мисол ҳучш кунам мисол дар қучоқам бигирам хай аробаш будина мендохтам гулако ҳайш мекардам дар ароба чӣ хеле мехӯронен ша ин маъида мекунам шира мекунам дар ҳалқаш дар даҳанаш мемонам мехӯрам ина мевара тёрка қати мешака метамша мевара қапида газида хӯрда наметонам чӣ қадар барои хуб нигоҳубин карданаш ҳар моҳа маблағ дар кор мешавад ака ҳисоб накардем ишаму мерасад чизе ки маблағи шумо доред маблағаш не чун мераса рӯзе мешава авқоти намеон бутамша мисол руған беруған мешем собуни намем пушокша бушем иҷора гуфтем дар ҳами хона иҷора ба ҳами аҳвол зимистон чӣ хеле гарм мекунед шумо хай ки нами аловин ай ҳар ҷо мерӯем оғил меорем ака тапак мекунем сусу мекунем шавҳар чанд сум ойлик мегирад гоҳ хай меёва ягон ҷо намерава пасобникӣ мекуна чӣ мекуна мардикорӣ мекуна меёва хая гоҳ меёва гоҳ намеёва хеле ягон ҷо гуфтагиантон ки мисол мешава ки ягон ҷо бурда ё ки ба ягон ҳамун тарзи лечен ё ки ягон доктор мешава мегӯянд ки ба он шарти мешаванд ки суми бисёр дар кор маблағ бисёр дар кор ки тарафҳои субари соз мешава тарафҳои субаре ки мисол гуда гарантиш ҳамия мега ки хай мусо бутони бурда агар мега суми бисёр дар кор ки мега ира табобат кини бихезонӣ дига ба сими Тоҷикистон примерно ягон бор маблағ рақамша гуфтагианд чӣ қадар лозим мешавад маблағаш як бор ҳар хел мега як бор ама бурдемша гуфт ки $50,000 боша ки бояд ира сини тарафҳои субари соз шава қадар якҷо чӣ мекунед суратҳои ваёша дорем майдакиёш ҳастан хайна бародаро шумо аҳвола дестен ҳолата дидестен камтарака рост қабш хеле рост ҳолата шумо дидестен
چی ما میتونم گفته حاضی ما خونه را ای بیرون میگیریم خونه که گفتن ما اجاره میشینیم بچه احوال ای خونه خودش با در حالی که این خونه اجاره با اولی که مردی کوری پدری گودک اجاره میتی یا اینکه ممکن یک خوب چورت بگیری 300 چند سوم 400 سوم خیلی موندگیش اجاره بتی فرزند داریم بغرض از بچه دارم یک دیگه مکتب میخونم نه بسیار که یک میره واسه این تبانست خیلی لباسی مکتبی و دیگرش این کودکی هسته که خیلی که ما میدونیم ای آدمی که حالا نگاه کردن در کودک نگاه کردن قینتره این کودکی هسته که بیچاره میتونیم بگیم که 14 سال خوبه 14 سال مثل کودک مایده باید که را نگاه بین کنی یک آدم در بالای سر این کس وابسته باشه یعنی که هم خیلی گفته میشه که به این سبب شما حتی یک اونجا کار کردن هم نمیتونیم نه کار کردن همش قینه کمی گوله که تراغوری دیگه اینا که مثال بتونم که برایم یک اونجا کار کنم مثال با خیلی یا دستگیری میشه و با تشت یا یوردم میشه مثال هم گوله کم دیچین یا یوردم میشه با یا دوروش هم میگیرم مثال یا گوشت میخرم یا پمپرش هم میگیرم برادرها ما چی گفته میتونیم خداوند با نزدیکای دودر صبر جمیلی بده و از درگاه الله طلب داریم که شفای کاملش بده و ما و شما چی کار کرده میتونیم البته هر یکی ما یگانه نمیتونیم که برادر از پا با پا بخیزونیم لیکن هر یکی ما اگر جمع شیم ذره هم باشد میتونیم کار کرده هر یک کسی که یک رحم انسانیت در خودش داره قولی ما بود درباره گپ میزنم بی‌طرف نباشین برادرها رقمای کارت این شخص ما در بالای اکران میمونم رقمای تلفنی که در کارت پیوست کرده این هم میمونم چه قدری که بتونید خود 50 درم خود 100 سومون چه قدری که امکانیت دارین خیر کردن برادرها وزن نداره و عیب هم نیست که کم باشه اگر ما سرجم شیم چند نظر تماشابینی که در همین ویدیو هست هر یک کدام یا اگر یک سومونی پرتویا شما تصور کنین که چقدر سببگور میشین که یک برادری که 14 سال روی جوگه است ما سبب میشیم که این کس از پا میخیزه و چی گفتنی من نسبتی اوزی مادر جون خواهش کردن که ما روش نشون ندیم برای چی خاطری که یک بار دیگه هم کردگی بدین و آدمایی هستن که به همین حال یا مسخره میکنن یا اینکه پست میزنن یا اینکه سببی میشون که از گفته های اونا این مادر شرم میداره که تا حال در این حالت مرا گفته است که روم نبیاید من چی گفتنی من به یگان کس نیتی بد سخنی بد گفتنی نیستم لیکن یکم باره که من خواسته استم که من همین کار ریال میگم اگر دعای من مستجاب بشه همون آدمی که به همین خیلی حال میخنده همین آدم ده نزدیکاش نه خودش به همین حال گرفتار شوه آمین الله اکبر تو در چیو خر میشه پسترین آدم میشه که به این حال میخیزی سخنی میگه که مادر شرم میکنه که دیگه بخیزه ویدیو کنه یا که دیگراش هم میبینی میگه که بلوگرها پس کنین طلبندگی رو یکون کار دیگه شما تاجیکستان پس زده استین چه خیل بلوگری که رفته طلبندگی میکنه بلوگری رفته یک مینوسی چی را نشون میده که تاجیکستان پس میزنه شما او را بگین شما در عموم گپ نزنین بلوگری را بگین که کارت خودش مونده میره و برای خودش سوم کار میکنه بلوگری هست که میاد کارت کسلی را میمونه در کسلی میره این مگر پس زنی تاجیکستانه این پس زنی خلق ملت دولت نه البته ما امکان داریم امروز یوتیوب هسته خداوند ما را سبب میکنه که بکنیم همین کارا تنها نمیتونم مادر خودش همین خیل عمر همشون خداوند دراز شوه لیکن با پایان میره و میرسه یگون کار کردن نمیتونه لیکن ما و شما اینترنت سبب میشه سرجمانگی سبب میشه که ممکن این آدم با پا بخیزه برادرها بی‌طرف نباشین گپای لیش نگاب نزنین و هر یک آدمی هم که دیدین همین آدم ای ما را در یوتیوب دیدیم پیسخند نکنین نرین همون خیر میکردگی هم خیر دل نیاد میداشتگی خداوند به همین خیر حال دوچار شوه و با جای این برادر با پا بخیزه این دور 14 سال میشه 14 ساله همین بچه من مالی یک عروبه دولت نگرفتیم خیلی ساعت با شکر پنسش هم میگیریم نه که عروبه ما را دادگی نیستن نمی قصول نمیجه میگه ای برای کاغذات تغییر که ای برای طریق خیلی میگم من در همین تاجیکستان کدام کاغذ این احوال این کاغذ این دله این داکومنت این برای کاغذاش تغییر که بیا ما عروبه طلب کردن خدیم اینا
я аруба чи я арубае ки вози клет чида ҳамира мара халқ ёрдам кадай дода ҳамира ҳамсояҳом ёрдам кадаам арубара дода буданд ина ки ай соли 2015 мара аруба додагия магазино боша мумкин мағозаҳое боша ки ба ҳамин хел кор сару кор дошта бошанд ки мумкин шумо арубаҳои маъюбӣ вай мекунен ҳам хайр мешава шумода ма дар алоқа бироем ки акада ма ҳам раҳматномаи хума ба ҳама мағозаи шумо мерасонам ҳам шумода реклама мешава ё ки ягон одаме ки худ магазин пагазин дошта боша ки ма имрӯза мебинем дар кӯча дар раҳ дар шаҳр дар ҳама ҷо одамое ҳастанд ки дар як shiftанашон 1000 сум 2000 сум расход мекунанд қатъи соф одамое ки умуман дар кор нестанд марҳамат коре кунед меган закот меган аз сари сумат фоиз додан меган як чиз дига ина хайр ина закот ина ҳаҷ реални бародаро ина ҳаҷ биёен шумо инаи кора бикунен суме ки мисол ту имконият дорӣ ки бихези ҳози дани момент ҳаҷ мере бихета биё дар инҷа сарф агарам ба по бихеза кори ту хато нест бародар ман дар гапам ҷавоб мегӯм ма гапо мабуд кардам модарҷон агар ягон чи боша шумо бигӯед ҷамъбаст мекунем хайр мо миннатдорем аз шумо ки мисол ба хотири бачаи ма ина ташриф овардем ба хонаи мо ма аз шумо хело миннатдорам хело ҳам ташаккур мегӯям барои шумо саломат бош ки аз ҳолу аҳволи бачаи ма бохабар шудем саломат бошед бародаро бетараф набошед мо додарака бисёри баъд ранҷ заметем чашм свет дар болои чашмшай бетараф набошед ҳам қадар гуфтаниям ман рости гап чӣ хел бигӯм ихе ҳолата дидан зиқ мешавад дига гапам дар даҳанат соз намебиёяд бародаро ҳолата шумо бифаҳмед паноҳи худоам акаса